барои ҳамин қадр ҳатман муҳим аст ки мо шумо настрой гирем дар муваффақиятҳои баланд, мо шумо настрой гирем дар натиҷаҳои бузург, дар ин хел натиҷаҳои кӯчаку хурдакак не. вақте ки мо ҳаракат мекунем натиҷаҳои бузург да мақсад мемонем, натиҷаҳои бузург да ҳадафҳои бузург да мехоҳем ки расем, дар пеши роҳи мо имкониятҳои зиёд ба вуҷуд мебиёяд. мо назар андохтан метонем, дида метонем бисёртар имкониятҳои зиёда ки пештар мо дида наметонистем. агар ки шумо хоҳед ки дар депрессия ғалтед, агар шумо хоҳед ки амин хел як одами касалӣ шавед, як одаме шавед ки аз ҳамин зиндагӣ дилмонда шавед, як одаме шавед ки тамбал шавед, шумо метавонед ки як роҳа истифода баред. шумо ҳамин давоми 10-15 дақиқа фақат дахтон гап занед ки ман юдашникам, айдасти ман чӣ кор намебиёяд, ман наметонам, намешавад ҳамихел. баъди 10-15 дақиқа вақте ки шумо ҳамин гапҳоро дахтон мекунед, тамоман зиндагӣ барои шумо талх мешавад, сиёҳ мешавад. чизе ки одам гап мезанад дар зиндагӣ, ана ҳамин суханҳо аз пайи вай мераванд ва вай ба ана ҳамон чизе ки мегӯянд мерасонанд. барои ҳамин қадр мо шумо дар муҳим аст ки ҳеҷ вақт дар зиндагӣ суханҳои нохуба дар шахсияти худмон ва дар дигар шахсиятҳо гап назанем. масалан, дар бизнеси худмон пештравӣ нашидесай, ягон кора натонистесен, ин аз он шаҳодат наметиҳад ки шумо ягон одами намешиданед. ин аз он шаҳодат наметиҳад ки шумо ягон неудашникед. ин аз он шаҳодат метиҳад ки шумо да просто дониш нарасидестай, шумо да малака навик нарасидестай ки ҳамин кора хубтар анҷом диҳед. дониш намерасад, малака навик намерасад, шумо метавонед ки ёра аз худ кунед, дониша метавонед гирифта, таҷрибара метавонед гирифта, ҳамаш мешавад. шумо аз ҳамада муҳимтарин ҳамин аст ки шахсияти худтонро ҳеҷ вақт пас назанед. ҳеҷ вақт нагӯед ки ман як шахсияти намешиданиам, аз дасти ман ягон кор намебиёяд, ман дар зиндагӣ доим шикаст мехӯрам, ана худованд вая дод мара надод. ин гапҳо як энергияи манфӣ аст ки дар зиндагии мо шумо фақат сиёҳиро мебиёрад, фақат пастиро мебиёрад, фақат лаҳзаҳои душвортарина мебиёрад. барои ҳамин ҳама вақт муҳим аст ки чӣ хеле ки мегӯянд ки муҳим он нест ки дигарон ба шумо чӣ мегӯянд, муҳим он аст ки шумо худатон ба шахсияти худатон чӣ мегӯед.